дар мактаб дарс метиҳам, шогирдома ёд медиҳам ки ман ва ёра мегӯм, ман шуморо як намуда ёд намедиҳам, ман шуморо ёд медиҳам ки ҳама намуди рақсора тунед. Мусиқиро гӯш карда ки тунистед, шумо метавонед любой ҳама намуди рақсо, ҳама намуди жанрро қабул кунеду рақс кунед. Баъд дар ин студия, дар ин зал дарс медиҳам. Иҷода уже одамои калонсол ҳаст, парные танцы ҳаст, танцы барои держать тело в тонусе. Фарҳанги рақсиро ёд медиҳам. Культурное обогащение, можно сказать. Баъд танашон бақувват мешавад. Бовар кунед, ман худам дар зал дарс медодам, чӣ мекардам, спортсмен ҳастам. Меки рамзи рақс ягон машқ кунед. Вақте рақс мекунӣ, ҳар як мушаки тана кор мекунад. Даже лабот ҳама ҷо кор мекунад. Танаи бақувват, танаи пластичный, больше пластичный, шпагат будет. Кам дард мекунад, тана пластичный будет. Вақти ман 35 сола, 36-37 сола мешавам, ман ранги ҳозир ҷунбида наметавонам. Ранги ҳозир ки ман чизои корро карда метавонам кор кунам, ӯ вақт карда наметавонам. Но ман метавонам хореография монам, ман метавонам рақс монам, ман метавонам ёд диҳам, метавонам фаҳм монам.